двойкачои подростковие ки 350 сомон буд. Бори туркиву бори гуанжоу тамошобина ҳози скидкаи калон рафтесай 199 сомон. Ҳам хисифаташ зурай ира бинен, ҳам юбич нишастай, ҳам брюч нишастай. Манам хел хушруча 199 сомон. Ина духтарако каседа дар кора як буракак биён аз наздик биненда. Иқадар хушручаян ино сифаташон ку беҳтаринай. бовар кунед 350 сомон кам намефурухтем меган. ҳозир бошад нархаш 199 сомон. аз сабабе ки камая размер бисёр мондагӣ нест барои ҳаваи нами турецки оригиналора бинен стилошо версайз то 16 солара ҳатто мешава размер. Мана марҳамат ини юбич ниша бубинен духтаро ҳам брюч нишаст ҳам юбич нишастай. нархошон ҳамагӣ ини юш бо тройкаян духтаро нархошон ҳамагӣ 199 сомон борои ами оригинали қиматӣ. ҳозир суроғара мефаҳмонам. бозори сафариён яъне бозори автовокзал ряди фонтан 397 дукон. дӯстони азиз ира бинен охе шушта кӯдакотунда мепӯшонен бори эксклюзивай ҳар ҷудаи нами чизо нестай. ина биёен бо нархи дастрас бори 350 сомонара харидорӣ кунен ё ки нависен доставкатон кунан. ана акция охи духтарако бадавено биёен нигоҳ кунен. ина миёку 200 сомон 180 сомон буд. ҳозир скидкаи калон рафтестай 99 сомон кардагиан. доставкаям доранд борои качественни брендвия. ина 99 сомони барои бачаакотона бигирен ҳам ваяй двойкаяй ҳам тройкаяй. ина кадомеша мегирен бовар кунен я таира мегирен чанд сол шушта то майда шиданша кӯдак мепӯша беҳад хушручаян. мана бори бренд ҳамагӣ 99 сомон шидагай. ягон ҷода и нарх нестай тамошобино камаш мондагай барои ҳаваи скидкаи грандиозни сар додагиан 99 сомони борои оригинал. тамошобино бозори сафариён омадагем яъне бозори автовокзал муштариёи нуқтаи савдо беҳад зиёдан. оно хучон медонанд ки и бурако чи хелияно чанд сумай хафа нашавен камаш мондаи 99 сум кардагиан. ина бихезен биёен бозори автовокзал ряди фонтан тамошобино 397 дукон. ина мебиёен 397 дуконда аксияи грандиозни бад рафтестай беҳад арзон кардагиан борои бренда ҳамаи борошон турецки оригиналай духтаро бо ҳамун туркиёра брендошай. ина марамат биёен. инами двойкаву тройкае ки дидестен духтаро 280 320 сомон кам набуд. ина марҳамат яктаи дутаи мондага инамхе тройкаи фасон намхе бори оригинали туркӣ марҳамат тамоми намудаш 150 сомон шидагай. раҳмат мегем. ина касе ки борои бренд мегира хичон медонанд ки ич хели брендояну чансма борай. ҳозир боша скидка кати 150 сомон бовар кунен як баробар арзон кардагиан барои ки камуш мондагай. марҳамат размери кӯдакотон агар дуруст бигира бигирен раҳмат мегем. ина марҳамат духтаракои азиз бозори сафариён яъне бозори автовокзал омадагиён ряди фонтан 397 дукон. иҷада ҳама вақт инамихе буракои люксови гуфтигапо брендови туркӣ мефурӯшанд. мана ҳозир скидка шидагай он чизое ки мисол кам мондагай 150 сомон кардагиан. марҳамат дӯстони азиз скидкои грандиозни иҷада шуморо интизорай биёен барои фарзандотон бигирен. раҳмат мегем. и қайнако хушручаян охи тамошобина нигоҳ кунен акция рафтестай ино 50 сомон шидагиана гуанҷо оригиналошан духтаро бинен чи хешочикчои необычни яки фасонан. анаи футболкачиҳо 100 сум буд 60 сомон шидагай. духтаро ино турецкияна ино туркиян комплект мекунен ҳам гуанҷо дорад дар вай ҳам туркӣ хулоса комплект мекунен 110 сумда як образаки хушрӯ мешава. ира бинен охи чи фасончаян ҳам шортикошон ҳам анамихел футболкачиҳои оригиналшон духтаро ҳам гуанҷо ҳам туркӣ. тамошобино 60 сомон ира бинен чи хушрӯвай. медонам ки хели сифат ҳозир и нарх ягон ҷода дидагӣ нестен лекин инами нуқтаи савдо скидкои калон кардагай метавонен биёен бинен харидорӣ кунен. ҳозир суроғашонам мефаҳмонам дӯстони азиз ё ҳамаш 50 сомонаян. мана марамат оригиналои якм сорту якм даст қою хушрӯчаян 50 сомоне бовар мекунен 50 сомон кадомеша мегирен шортикчора 50 сомонаян у футболкаҳо кати мегирен комплект 110 сомонак меафта. тамошобинони азиз суроғара гӯш кунен доставкаям доранд. бозори автовокзал яъне бозори сафариён ряди фонтан духтарако 397 дукон. инамҷа ҳама вақт борои зур мефурӯша борои мақсад брендови мефурӯша. ина марҳамат ҳами буракои брендовиша ҳозир скидкаи калон кардагай биёен бехабар намонен харидорӣ кунен.
аксияе ки ҳозир пешниҳодтон мекунем духтаро як боракак хушро нигоҳ кунед. ё ҳамаш борои оригиналан. Инами мисол 120 сомон буд. Ҳозир скидка кати 60 сомон шудагай борои оригиналай шортико. Ана ино боша 80-90 буд, ҳозир 50 сомон шудагай. 50 сомон футболко. Хулоса ҳам бори гуанжо оригиналош ҳастай, ҳам бори турки тоза. 90% турецкиан. Хулоса нигоҳ кунед духтаро, размеро ҳастай. Успед кунен ина биён барои фарзандотон бигирен. 60 сомон инами бермудо ҳамаш 60 сомони шудагай. Ира бинен охири якта мегирем чанд сол кӯдакотон мепушад то майда шиданша ягон чӣ намешава бат модни яке хушрӯчая. Мана 60 сомон бори бренд. Ана 50 сомон ҳозир футболшонам футболкоу теннискошонам нишон метиҳад. Шумо духтарако медонен ина касе гирифтагай худаш медонад ки и чӣ хели бораю чандсма борай. Мана марамат биёен 50 сомон кардагиам. 50 сомон ҳамагӣ. Марамат суроғара гӯш кунен. Бозори автовокзал яъне бозори Сафариён рияди Фонтан даян 397 дукон. Иҷа худаш муштариёи зиёд дора аллакай медонанд муштариёшон. Мана биёен бехабар намонен. Ҳаму борои дӯст медоштатон ҳаму брендое ки фақат барои фарзандотон мегирен ку як баробар арзон шудагай биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Доставка низ доранд. Борои турецки духтарако ина нигоҳ кунен либосакҳои туркиро присида буден ҳамиё 220 280 240 буд. ҳозир скидкаи калон рафтаистай 150 сомон. ҳамаш бори оригиналай касе гирифтагай качество худшон медонанд ки ино чӣ брендану чандсма боранд. ина марҳамат нархи беҳтарин ана мехад войкачаҳои қиматӣ 150 сомон. тамоми намудаш 150 сомонӣ шудагай. интихобуш зиёдай дӯстони азиз. навора диден ҳатман бихезен биёен ё ки нависен доставкатон мекунад. яка бинен духтаро чихо хушрӯчаяй ҳамишам ҳама хел 150 сомон. муслинои оригинал астай лёнои фасон астай ҳамаш бори бренд нарх бошад ҳамаги 150 сомон. дӯстони азиз суроғара мефаҳмонам. навора диден ҳатман биёен. бозори Сафариён яъне бозори автовокзал рияди Фонтан 397 дукон. ира бинен вай якора бинен ина миёям 280 буд ҳозир бошад 150 сомон шудагай. духтаро успед кунен раҳмат мегӯен хушрӯвай дар ҳақиқат ҳам качествени боракои фасона ина 150 сомонӣ биёен бинен харидорӣ кунен.